ки ба Фараҳноз мошини қиматбаҳо тӯҳфа кард. хушиву хурсандии сарояндаи маҳбуби дилҳо Фараҳноз Шарафова худи имрӯз ҳадду канор надошт. агар аҳамият дода бошед, дар Инстаграм наворе гузошт ки аз дидану тамошояш ҳамагӣ ба ҳайрат афтоданд. ба Фараҳноз мошини тамғаи Ауди сюрприз намуда зебосанами саҳназебро шод сохтанд. мошин пуфакпеҷ намуда бо коробкаи махсус оро дода шуда буд. вақте Фараҳноз ӯро кушод, зери он мошини қиматбаҳо намудор гашт. табассуми зебандааш нишонаи хурсандии Бону Фараҳнозро дарак медод ки ба ӯ ин мошинро тӯҳфа кард. барои донистани ин суол хабар ёфтем ки шахси номаълум тӯҳфаи гаронарзишро баҳри Фараҳноз сюрприз карда будааст. шояд мухлиси ашадиаш бошад ё шояд дӯсти наздикаш. дар ин бора касе чизе намедонад, ҳатто худи Фараҳноз. аммо худи Фараҳноз дар инстаграми худ навиштааст ки шукри неъматҳоят худоҷон, 100 бор шукр. дар кишвари мо зиёд чунин ҳодисаҳо дар ҳаёти ситораҳои маҳбуб ба чашм мерасанд. ба ситораи Караматулло ва Зулайхову Фарзонаи Хуршед низ соли қабл нафарони номаълум мошинҳои қиматбаҳо тӯҳфа намуда буданд. ин ҳолатҳо бештари тӯҳфагирандаҳоро ба ваҷ меорад, хусусан Фараҳнози фариштахисолу паричеҳраи саҳназебро. нахну бетоқат шидам. рости Рустамҷон, ин 2 рӯзе ки ман набудам, ман ҳамин 2 рӯз пеш як видеоро дар канали Меҳробро ки тамошо кардагӣ будам, ҳамонҷода як граница ба номи Бахара реклама кардагӣ будам. ҳамон рақамҳоро гирифтам, занг задам. як моҳ буд ки медонистӣ дар хона будем, документ надоштем, метарсидем ки биброем. не ки рафтам дар ҳақиқатан айноми канали Меҳробро гап задам, 500 рубл скидка. беҳтарин, ман саҳар равам мешавад? ҳатман ҳар рӯза сафар дорад. бародарое ки моро айни ҳол тамошо дорен, кадоме ки шумо мехоҳед ки граница бигзарен, акай Бахара бидурен ай канали Меҳробро муроҷиат кунед, 500 рубли ба ҳар яке шумо скидка мекунад. бачаҳо рафтем.